Шоҳам, шумо чиҳо мекунед? Барои як моҳича 20 танга додан кори оқил нест. Ман аз ҳисоби гурусначашмиам тангаро аз замин набардоштаам, чун вақте садо шуд, ногаҳ чашмам афтод. Дар танга симои шумо буд, акси шумо буд. Ба ин хотир зуд хам шудаму аз рӯи эҳтиром тангаро аз замин бардоштаму бӯса кардам, чун нахостам, ки симои шумо дар зери хок замин бошад, то касе болои ӯ по нагузорад. Беҳтарин, беҳтарин! Вазирам, ба ӯ ду баробар, 40 танга ҳадя кунед. Шоҳам. Хомӯш! Бас, дигар даҳон боз накун.